ванҷах солҳост зери таъсири ҷараёнҳои тағйирёфтаи иқлими ҷаҳонӣ аст ва он дар ин раванди пурмоҷарову зиддият ва ба ҳамхӯрданҳои иқлимӣ аз ҷумла ҳарорат дар муборизаи пойдорӣ ё завол қарор дорад. зеро ҷоришавии об ё худ обшавии пирях ҳамчун моеъи сахт солҳост ки дигар як ҳолати муназзаму табиӣ нест, чаро ки вазъи иқлим ва густариши ҳарорату паёмадҳои иқлими ҷаҳонӣ ҳолати обшавии яхро кайҳост аз шакли табиӣ ба ҳолати буҳрониву мушкилоти коҳишёбӣ табдил кардааст, ки ин мураттабии вазъи пешинаро то андозае бесомон ва боиси нигаронӣ намудааст. айнан чунин вазъ дар ванҷахи тоҷикистон гуфта мешавад. зикр меравад ки мушкилие аз таъсироти иқлимӣ бахусус болоравии ҳарорати глобалӣ аз дидгоҳи илм, технологияи муосиру моҳворавӣ, экспедитсияҳо, ахбори мавҷуда ва таҳлили коршиносон баръаъло дар ванҷах мушоҳида мешавад. пирях фечон қисми забонаи он ки дар баландии 2900 метр аст, хеле ҳам коҳиш ёфтааст. мисол агар як муқоиса кунем мо қисми болоии онро ва қисми поёнии онро, мисол харобшавӣ ё ки пастшавии сатҳи пиряхи феченко 90 метрро ташкил мекунад. 90 метр аз солҳои 33 ба поён фуромадааст. дар қисмати чапи пиряхи феченко пайраҳа буд. пайраҳӣ гӯё ки корвонсарое ки ба самти пиряхи феченко бор мебурд ва ин ҳаракате ки соли 2006-2007 ба вуқӯъ омад, гузаштани ин пайраҳро ғайриимкон кард, чунки ин ҳолат бори аввал мушоҳида мегардад дар таърихи омӯзиши пиряхи феченко. В 2019 году мы обследовали язык, сделали съемку, и когда начали подниматься наверх Феченко, оказалось, что тропы нет, все разрушено. И ледник вздыбился, он весь был изуродован, невозможно было пройти. Я вот не узнал этот маршрут, там я много ходил пешком, несколько экспедиций ходил. А это невозможно пройти, все сдыблено, все разрушено. Все озера исчезли, которые были на ледниках, на этом леднике. Он далелҳое ки мо имрӯз ҷамъ овардем нишон медиҳад ки пиряхи феченко, қисми забонаи пиряхи феченко дар натиҷаи гармшавии глобалӣ коҳиш ёфта истодааст. буҳрони гармшавӣ ва фоҷиаи экологии асри нав, ки дар шакли тағйирёбии ҷараёнҳои иқлимӣ ва болоравии ҳарорати глобалӣ зоҳир аст, дар ҳар шакле таъсири худро ба ҳолати пирях расонида истодааст. хусусан тағйироти возеҳро дар қисмати забонаи ях метавон мушоҳида намуд. мушкилоти гармшавии глобалӣ ки қариби як аср аст ҷараён дорад, дар ин марҳила чандин омилҳо давра ба давра таъсири худро ба пирях расонидааст. мисоли ин таъсиргузориҳо ба амал омадани таркишҳои аз ҳад зиёд дар сатҳи пирях ва ҳамчунин пайдошавии кӯлҳои пиряхӣ гуфта мешавад. аммо дар адабиёт зикр меравад ки таркишу зоҳиршавии кӯлҳои пиряхӣ як ҳолати табиии ҳаракати пирях аст. лекин ин ҷо нуқтаи ташвишовар ин аст ки солҳои ахир пайдошавии кӯлҳои пиряхӣ, рахнашавии онҳо ба маротиб афзудааст ки инро омӯзишгарони соҳаат аз таъсири тағйироти иқлим бахусус гармшавии ҳарорат медонанд. пайдо шудани кӯлам ин табиии ҳаракати пирях аст, ки дар натиҷаи худи ҳаракати дохили пирях ӯ дар қисмати вақте ки пирях ба ҳаракат медарояд ё ин ки ҳаракат мекунад, дар дохили худи пирях гӯё ки маҷрои дарёи ҷоришаванда ба зери пирях аст. ҳангоми паст шудани қабати худи пирях ӯ ба поён мефурояд ва дар он қисмат вақте ки ба поён мефурояд, маҷрои оби дарёе ки ба зери пирях ҳаракат мекунад ӯро маҳкам мекунад ва дар ин қисмат кӯлҳои пиряхӣ пайдо мешавад. ва ин кӯлҳои пиряхӣ бисёр вақт кӯлҳои гӯё ки дарозумр нестанд. Когда ледник находится в активном состоянии, там озер нет.
Там только глыбы льда и ничего больше. А когда вот он отступает, оседает, там образуются озера, а они опять же влияют. Ну, в процентном отношении так не очень много, но они небольшие, они так вот длину, допустим, ну, метров 30 на 40, вот такие бывают озера. Бывают поменьше, но влияют. Они лед растапливают. аз ҳад зиёд ҳаракат кардани як қисм ин метавонад ба вайроншавии системаи ҳамон яхбандӣ оварда расонад ва ях наметавонад ки мисол бо ҳамон маҷрӯи худ ҳаракат кунад. Мисол агар гирем ҳаракати агар дар як шабонарӯзӣ пирях мисол 15-20 сантиметр бошад дар кулӣ, дар қисми забонаи он метавонад ки то 1-1.5 метр аст. Яъне ки нобаробарӣ мешавад ва барои ҳамин таназзулёбӣ ё деградатсия аз ҳад зиёд дида мешавад. соли 2006 то 2012-13 ҳаракати ҳамин шохобои пиряхи бивачнӣ ба худи гӯё ки шохаи асосии пиряхи Феченко бисёр ниҳоят таъсири калон расонд. Аллакай дар ин ҷо тағйирот дар сохтори худи пирях аз тарафи чапи он мушоҳида гардид. ҳангоми тағйирот ёфтан дар худи дохили сохтори пирях аллакай ин оварда мерасонад ба ҷараёни зиёдшавии таназзулёбии худи пирях дар минтақаи баландкӯҳ аст. илми пиряхшиносӣ ё глитсология як нишонаи хеле хуб аст ки ҳама ӯро эътироф мекунанд. чӣ қадар ки миқдори ҳавзҳо дар пирях зиёд бошад, яъне ки обшавӣ зиёд аст ва хавфи кандан зиёд аст. кӯлҳои пиряхӣ дар сатҳи пиряхҳо ва дар натиҷаи боз ҳам гармшавии ҳарорати ҳаво кандашавии онҳо сабаби пайдоиши селҳо мешавад ки инро мо дар мисоли пиряхҳои кашолаях ва пиряхи херсон ки пиряхҳои ҳаракаткунанда ҳастанд ва шохаҳои ҷанубии пиряхи ванҷех ҳастанд мушоҳида карда метавонем. ва давоми солҳои гуногун ҳаракати ин пиряхҳо боиси пайдоиши кӯлҳо ё ин ки селҳои яхе дар ҳавзаи дарёи Ванҷ гардидааст. боришоти хок ё тунбодҳои хокӣ ки тоҷикистонро дар мавсимҳои муайян ҳамасола фаро мегирад аз паёмади дигари ҷараёнҳои иқлимӣ болоравии ҳарорат гуфта мешавад. омӯзишҳо нишон медиҳанд ки солҳои ахир воридшавии тӯдаи хокбоди намакин ба кишвар зиёд ба қайд гирифта мешавад ки ин паҳлӯи масъала ҷойи нигаронист, зеро мусаллам аст ки намак обшавии барфро меафзояд. агар назар кунем тамоми назди арал шӯрзамин гаштааст ва ҳамон чангу ғуборе ки бо намак бархоста меояд албатта ба тез обшавии пиряхҳо, яъне бо сурат обшавии пиряхҳо таъсир мерасонад, зарар мерасонад. шумо медонед ки ҳангоме ки барф меборад бисёриҳо намак мепошанд ки тезтар барф об шавад. дар пиряхҳо бошад ҳамин воридшавии чангу ғуборе ки намак дорад ин равандро метезонад ва ба боиси босурат обшавии пиряхҳо мегардад. ба тариқи куллӣ агар гирем худи гард ҳангоме ки пайдо мешавад мубодилаи боду ҳаво дар пирях дар минтақаи пирях вайрон мешавад ва як системаи парникӣ дар онҷо пайдо мешавад ва ин таъсир мерасонад. дар ҳамин маврид ман бояд қайд кунам ки сатҳи барф сафед аст. нурҳои рештаое ки ба барфи сафед меафтад гашта инъикос мешавад, ба кайҳон меравад. агар сатҳ чӣ қадар аз сафед фарқ кунад ҳамон қадар фурӯбарии нурҳои зиёд мешавад ва ин боиси гарм шудани ҳамон хоке ки дар рӯи барф аст, ин гармӣ ба атмосфера ба пирях дода мешаваду тезтар об мешавад.
ванҷах ҳамчун яке аз бузургтарин пирях дар хушкӣ аз чанд дидгоҳ барои иқлими кишвар ва минтақа нақши муҳиму бориз дорад, бахусус дар таъмини мӯътадилии ҳарорат, сикли гирдгардиши об, обнокии дарёҳо ва чанд паҳлӯҳои махсуси дигар. он на танҳо ба Тоҷикистон, балки ба минтақаи Осиёи марказӣ аҳамияти бузурги иқтисодӣ, экологӣ дорад. барои мушоҳидаҳои мунтазами метеорология ҳанӯз соли 1933 дар сатҳи пиряхи ванҷах шабакаи обҳавошиносӣ насб карда шуд ва яке аз ҳадафҳои асосии насби ин шабакаи обҳавошиносӣ ин таъмини мушоҳидаҳои метеорологӣ барои давраи вегетатсионӣ барои кишварҳои поёноб аст. Чунки захираи обие ки аз пиряхи ванҷах сарчашма мегирад ва тавассути дарёҳои Панҷ ва Вахш ба аму ҷорӣ мешавад, ин барои обёрии кишварҳои поёноб басо мусоид аст. пиряхи ванҷах ин индикатори тағйирёбии иқлим дар минтақаи Осиёи марказӣ мебошад. агар солҳои пеш ҷиҳати пешгӯӣ намудани ҷоришавии оби дарё дар давраи обёрӣ, дар давраи вегетатсия аз маълумоти захираи барфи Феченко истифода бурда, пешгӯии ҷоришавии оби дарёи Вахш ва оби дарёи Панҷро, умуман оби дарёи Амударёро дар ҳавза гӯё ки истифода мебурд. ванҷах на як пирях, балки як маҷмӯи бузургу пуриқтидори яххост ки дар нишебии шарқии қаторкӯҳи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ҷойгир шудааст. пиряхи ванҷах қариб 50 шохоб дорад. калонтарини онҳо Бивачи, Наливкин, Витовский ҷамъияти географӣ буда дар баландии 2900 то 7480 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир шуданд. минтақаи оид ба ҳарорати ҳаво, ҷойгиршавии боришоти Феченко нисбат ба дигар минтақаҳо фарқ дорад ва махсусан ташаккулёбӣ ва пайдоиши пиряхи Феченко ба ҳамин вобаста аст. барои он ки шамолҳои сернам ва ҳавои сернам ки дарозии пирях хеле ҳам бузург аст, ба ҳамин ҷо меояд ва боришот дар ҳамин ҷо зиёдтар меборад ва тариқи конденсатсияву ҷамъшавии намнокӣ дар ин ҷо бисёртар дида мешавад. барои як хусусияти хосе дорад водии гӯем ки системи пиряхи Феченко. барои пиряхи Феченко аз 100 пирях иборат ҳастад. дарозии ин пирях 77 километр, масоҳаташ 650 километри квадратӣ гуфта мешавад. ҳаҷми умумияш ба 93.8 километр куб баробар буда, дар он қариб 100 километр куб об захира шудааст. барои чӣ муҳим аст омӯзиши пиряхҳо? барои он ки мисол пиряхҳо дар сатҳи ҷаҳонӣ 24 миллион километри кубиро ташкил мекунанд. ҳаҷмаш 24 миллион. обҳои ҳамаи дарёву кӯлҳову ҳамаи рудҳоро агар ҷамъ кунем, ҳамагӣ 1 миллион ҳастанд. яке захираҳои асосӣ ин дар пиряхҳо аст ва агар мо пиряхҳо аз ҳад зиёд обшавии онҳо аз байнави онҳо дида шавад, албатта ин як дар ҳақиқат вак фоҷиа аст. омӯзишҳои илмӣ дар ин системаи яхпӯш хеле пеш оғоз шудааст. масалан, аввалин бор гардишгари рус Ашанин дар соли 1876 ин пиряхро шиносоӣ кардаву номи дӯсташ Феченко, яке аз нахустин муҳаққиқони Осиёи марказиро ба он гузошта буд. аммо таҳқиқи ҳаматарафаи пирях соли 1982 бо роҳбарии академик Гарбунов шурӯъ шудааст. дар соли 1932 бо иқдоми Гарбунов дар канори пиряхи он замон Феченко, имрӯз ванҷах, хонаҳои истиқоматӣ ва пойгоҳи ҳавошиносӣ дар баландии 4169 метр насб карда шуд ва 7 ноябри соли 1933 он ба фаъолият оғоз намудааст ва аз он замон шурӯъ шуд омӯзишҳои пайвастаи ванҷах. На вертолетах мы залетали на ледник Феченко
Обычно мы делали посадку, начинали работу с левого притока ледника Феченко, ледник Бивачный. Высаживались на вертолете в этом районе и далее ходили по всему леднику, спускались вниз к его языку. И по всей длине ледника, а он 74-75 километров в длину, поперек ледника были установлены так называемые поперечные профили. Там тоже были закреплены репера, и с этих реперов мы обследовали ширину ледника и состояние трещины, там, подвижки, понижение или повышение уровня ледника. Полностью это все проводили обследование, и таких поперечных профилей по всему телу ледника было около 12. Климат 100% меняется. Очень сильные жаркие летние месяцы, очень жаркие. И мало выпадает осадков зимой. Вот это вот уже последние годы мы ведем наблюдение за снегом постоянно. Ребята выезжают на снегосъемки в разные бассейны рек, промеры делают снега. И я как уже много-много лет работаю я анализирую, расчеты делаю. Он отступает, снега мало. дар минтақаи Феченко миқдори боришоти солона зиёда аз 1500 мм аст, ки асосан дар баландкӯҳҳо ва ҳамаи мо маълум аст, ки боришот ба намуди барф меборад ва дар натиҷаи баланд шудани ҳарорат дар минтақаҳои баландкӯҳ солҳои охир мушоҳида мегардад, ки дар баландкӯҳҳо на ин ки барф, балки борон меборад. ин омилҳо албатта ба коҳиши пиряхҳо, ба таназзули пиряхҳо таъсири худро мерасонад. Нисбат ба маълумотҳои солҳои 1961-90 ҳарорати ҳаво дар ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2030 0,2 то 0,4 дараҷа боло меравад ва то соли 2050 бошад дар ҳудуди наздик ба 2 дараҷа ва то соли 2085 ин нишондиҳанда дар минтақаҳои ҷануби кишвар ба 5 дараҷаи Селсия мерасад. тадқиқотчиёни ватанӣ аз ҳисоби олимону коршиносон ва мутахассисони маркази яхшиносии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ва маркази яхшиносии агентии обу ҳавошиносии кишвар дар пиряхи Ванҷах омӯзишҳои наву илмии худро доир намуда чунин пешниҳод доштанд, ки қисмати забонаи пиряхи Ванҷах 1 километри худро аз даст додааст ва ин раванд агар густариш ёбад, тибқи моделсозиву пешгӯиҳо вазъ хело мураккабу печида хоҳад шуд. соли 23 роҳпаймоӣ намуда ғафсии пиряхи Феченкоро омӯхтем. мисол ки дар қисми болои он пешгӯие ки мекунем, қисми болои он устувор аст. Дар ҳақиқат мо далел пайдо кардем, ки дар ғафсии пирях дар баландиҳои 5-5.5 ҳазор метр қариб ки 1 километр аст, 1000 метр аст. яъне ки чӣ хеле ки солҳои 30 гуфтам ба ҳамон устувор астак. яъне ин пешгӯи мост, ки қисми болои пиряхи Феченко ин устувор астак. обшавии пирях чӣ қадаре ки баланд равад, то баландии 3,5-4 метр агар ки равад, агар аллакай обшавии ӯ кам мегардад, чунки дар ин баландиҳо таъсири гармӣ ё ин ки нури офтобие ки ба худи пирях мерасад, шиддати он камтар аст ва обшавии он камтар мегардад. дар ин раванд аллакай камшавии ҷоришавии оби дарёҳоро мушоҳида кардан мумкин аст. моделсозии иқлими ҷаҳонӣ густариши ҳароратро то солҳои 2050 ва то давраи соли 2100 боз ҳам шадидтар пешгӯӣ менамояд, ки дар ин гармшавию таъсиргузорӣ тавре ки маълумамон гашт, аввалин дараҷа пиряхҳо осебпазиранд, бахусус пиряхҳои хурд. якчанд сценарияҳои минтақавӣ ва махсусан ба пиряхи Феченко тааллуқ доранд, ки мисол баъди 50 сол чӣ мешавад, баъди 100 сол чӣ мешавад ва то соли 2100-ро ба тариқи куллӣ ба кадом ҳолат оварда мерасонад. ва мувофиқи ин сценарияҳо
обнокӣ то соли 50-ум 60-ум зиёд мешавад ва баъди он обнокӣ аз байн меравад ва хушкӣ дарёҳо хушк мешаванд. ин сценариҳо дар илм маъмул ҳастанд. барои ҳамин каталоги пирахи Федченко имрӯз асоси дастурамали олимони на ин ки Тоҷикистон, ҷаҳониён мебошанд. инҷо саволе ба миён меояд ки барои ҳифзи пиряхҳо аз шиддати гармо, тунбодҳои омехтаи намак ва даҳҳои дигар паёмадҳои тағйирёбии глобалии иқлим ки ҷараён гирифта истодаанд, чӣ бояд кард? оё имкону тавони ҳадди ақал як андоза кам кардани ин ҷараёнҳо ҳаст? Растения, они один из спасителей ледника, потому что они как и тень дают, и влагу забирают, и излишки от земли. Ну и в любой стране, где существуют ледники, можно обнаружить большую богатую растительность. На Федченко ее слишком сильно повырубали. Ну, это в 50-х годах. мисол мо ҳавои гарме ки аз поён тобистон меравад, онҳоро нисбатан кам кунем. ин ба кадомро? ин шинондани дарахтзорҳо дар пайроҳае ки ҷараёни гарм аз поён ба боло меравад. яъне ки дарахтзор кардан. дарахтзоркунӣ ин имконият медиҳад ки ҳам боришотро зиёд кунад, ҳам равиши ҷараёни ҳаворо гармро тобистон нигоҳ дорад. вале як чиз нуқтаи назарро қайд кардан дар кор ки пиряхҳои мо дар баландӣ мисол зиёда аз 2500-3000 метр воқеанд ва дар ин қисматҳо интихоб намудани намуди дарахтон, намуди бутазор ва ки ба иқлими он минтақа мувофиқ бошад хеле муҳим мебошад. вақте ки ба атмосфера чангу хок ворид мешавад, мо танҳо бо бориш онро такшон карда метавонем. агар ҷангалҳои бузурги Бразилия, Россия, Австралия, Амазонка ва дигар кишварҳоро бинед, дар он ҷо нисфи рӯз борон аст, баъди нисфи рӯзӣ офтоб мешавад, ҳаво тоза аст. танҳо ҳамин моро метавонад ки аз ҳамин чиз озод кунад ки мо ҷангалзорҳоро бунёд кунем. тағйирёбии иқлиму ҷараёнҳои он дар замони нав ба ҳар шаклеву ҳодисаи хонаи инсон, сайёраи обиву хокӣ заминро фаро гирифтаасту паёмадҳояш манбаъҳои бузургу азиму ҳаётбахши башар ва ҷумлаи мавҷудоти зиндаро бетаъсир намондааст. дар ин росто беш аз 30 сол аст ки Тоҷикистон аз ҷиддияти масъалаҳои мазкур ҷомеаи ҷаҳониро огоҳ менамояд. ин ҳама гӯшрас намудани ҷомеаи башар аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон дар шахсияти президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун яке аз бузургтарин саромадони сиёсии ҷаҳон ва пешгору ҳамоҳангсози масъалаҳои экологӣ дар мисоли обу дастрасӣ ба он ва ҳифзи захираҳои об, пиряхҳо ва ҷиддияти масъала баҳри он аст ки имрӯз чун фурсат ҳаст даст ба кор бошему даст ба даст даври як андешаи созгор ба хотири ояндаи сабзу рушди устувор ва ба наслҳои баъдӣ мерос мондани табиати сабзу афзункору дорои неъматҳои бебаҳо амал кунем, чаро ки воқеан имрӯзҳо вазъи иқлими ҷаҳон, хусусан таъсир ба пиряхҳову таназзули онҳо дар кишварҳои сайёра аз ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистон возеҳу рӯшан мушоҳида шуда истодааст. пас ки фурсат ҳаст, амал бояд кард. имрӯз захираҳои об зери таъсири ҷиддии тағйирёбии иқлим қарор доранд. намунаи возеҳи ин падидаро мо дар обшавии босуръати пиряхҳо дар сатҳи глобалӣ аз ҷумла пиряхҳои Тоҷикистон мушоҳида менамоем. таи чанд даҳсолаи охир аз 13000 пиряхи мо 1000-аш пурра аз байн рафтааст. бо дар назардошти он ки пиряхҳо ва дигар манбаъҳои обии Тоҷикистон ки дар ҳудудаш 60% захираҳои обии Осиёи марказӣ ташаккул меёбанд, ин раванд ба нақшаҳои
استفاده‌بری آب در کشورهای منطقه مشکلات علاوه‌ای را به بار خواهد آورد. در این زمینه ما در دایره ائتلاف آب و اقلیم پیشنهاد نمودیم که سال 2025 سال بین المللی حفظ پیریخ‌ها اعلام کرده شود.